дӯстони азиз, пеш аз шурӯъ кардани видео як додари меҳрубонамонро ки Муҳаммадҷон ном дорад табрик мекунем барои он ки модараш Дина аз мо хоҳиш кард ки номи писарашро гирем ва ба ӯ умри дароз, тани сиҳат ва мехоҳем ки номбардори падару модар гардад. рӯз ба хайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. имрӯз рӯзи якум мо кати Фариза меравем харидкунӣ. рӯзи дуюм бошад дер рождени Сония 2 октябр. иҷа бошад дур омадем асосан яна михел як тӯҳфаи бебаҳо гирифтаниямша. дур омадем ҳаминҷа омадем камтара гуфтум баҳри шумоам пешкаш кунам. иҷа китобҳои фасон будай бо сувенирои хушрӯ буда капилгоҳ камтарак видео кардам. баъд бо қанд гирифтем, қанду печинам хеле чизо гирифтем барои хурсанд кардани кӯдако. бо ҳам хеле камтараки дига бо видео кардам. ҳам чизое ки қандое ки печиное ки Сония дӯст медошт ҳамаша ҳамо хел харидем. инам хеле ҳама намуд қанд, шоколод, печин чизе буфурата дар магазин ҳастай. иҷа чӣ хеле ки гуфта будам хона меҳмон омада буд. қатиам хоҳарам рафтему кати Фариза. ин иҷа боша ма чӣ гирифтам як гулдаста тайёр мекунем ай конфето барои Сония озивай нестай аминҷа ба ҷои тайёр мекунем. ин иҷа маҳваш кати ки катим шитагиан инамҷа ози тайёр мекунам. тайёр карда шидам баъд нишон метавам. инами хел тайёр кардамша ина гулдаста сари насиб боша баъд Сония да метиям ин видеоро ҳамун саҳарӣ мепартам пага мепартам насиб боша. ира як рӯз пеш рӯзи якум ира видео кардагием. инами хел тайёр кардам. хай да Сония набудаги ёро ҳамаша ба ҷо мекунем. як тӯҳфаи дига харидагием насиб боша ҳозир шав ба нишон метавам. осуста дастархона тайёр кардастам. оли Сония ховай инами хеле кам кам тайёр кардам мегирам. ҳозир тӯҳфаро нишон медиҳем ки чӣ харидам. дӯстони азиз, ма бошанем хеле тӯҳфаи номи худам харидагиам барои Сонияра. ин пакетчай иҷа боша ин хеле тӯҳфа харидагиам. чанд қабуд Сония дарами чи китоби муқаддас хеле завқ дошт мехост ёд бигира. ай ҳамин сабаб ма харидамша. ба дадронашам хеле ҷои намозай. бо иҷода яктаи дига майдаву як тасбеҳча. инам хеле аз номи худам амира харидамша. иншоалло ки маъқул мешаваша ва то соли оянда то зодурӯзи ояндаша иншоалло ки кӯшиш мекунам ёд битим хондана. худам хонда метавонам ёд метавонша. инаме хел тӯҳфаи ман насиболи тӯҳфаи пашам нишон метиҳем тона. баъд сурприз мекунемша. ё розӣ намедона. ман хеле нишон метиҳемша. умедворам ки маъқул мешаша. иҷа Фарик саҳар кати мерава мактаб. инам хеле тайёр кардем. ака Фарик чой бухӯра бабро гуфтем Сония ози боша ховай. саҳари рӯза кати мо сурприз мекунем. Сонияра гуфта давидесем қати Фарик вай хова. Фарик пешзамонӣ я телефон бигирем ша телефону шикастаги барои мо давидестем. насиб боша то бедор меша мерасем. ҷои кушоти калон наким салқинак як таним то борон задесе. дар Тоҷикистон ин ҳаво наким оқа давидесем акасо мамурон десем. гулора бини фантано кор кардастия худи салқина явораги салқинак билои ватан. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед дар комментария гапҳои хеле хуб нависед. ҳамаи табрикҳои шуморо ма дар Сония нишон додум. хондакшона мактаб рафтак баъд дига ма ҷавоб надодум. ай ҳамат бахшиш иншоалло ки ҳамаша ҷавоб метиҳем. аз ҳамат миннат дорам. хулас мо ба сурприз кардани будем Сонияра. ина расидем ку ҳар яксия
Навхисте? Ха? Навай хош хистай, табрик. Катаназмина. Сатсала шави. Духтари калон шави. И падарки муақ, падарки қиматаги оз биби. Ишолитун надиди. Чизе ки қар орзу мекарди. Фариза кати маваш навхистагиан. Ё Подарка. Aynen padarkay mo. Анаку майра насиб боша то деражени дигаша ёд метимша китобхонира. А ёд мегирем. Намоз. Эй, убора. Чхане. Sürpriz şey diyor ne? Ina farizi kiti mağvaş. Na o xestegen ya ina. İra guf çıkarak guftum ki Sonya kata nağzım ne kati Twix. Ne padarıçki kademişe. Kati xoaroş kadar demire dina. Telefon. Ozi xay torta ba miyorem. İna dul ağırdım Gul. Akı hafta yoru sos کنیم. خیلی ناو خستگی رو بفهمید دوستای عزیز. ناو خوشون خستگی. یا خوب بودن ما رفتیم چه خیلی که گفتم. برای ما یا کم ترک موشون عجینه پجینه اینه. هر طرفن. برای وای. نمیخوام. Biz جای ذوقی دین رجدنی تورت افکنی کی اف میکنه پاش یا فریزه نه درجه نه پاش یک دو سه قرصک انا که میبره شروع کده میبره نراز که جوشای فریزه торнун мулой макай дӯстони азиз ба мазакай вот так торт бури насиб боша торт мехӯрем 100 сола шава Соня ба пир шава фақат хурсанд боша ранги амирӯз инам хеле бо хона бо баҳои аллоҳ дақш дуо бигед дӯстони азиз инам хеле ина кати хоҳаракош шоколадро нашидестай бурида ана якум худошта мегира китката чӣ хеле ки гуфтум нағз мебина якум киткатш кати мегирифта ина чиёш қабатош я табасай якум худошта баъд маҳвашда ҳамин хел хай ба мо иштиёи торт биёед дин ражденияи Соня иҷа бо шумо пеши Соня рафтастем ва бо як бор дига сурприз карданем барое ки дидам кати дугоно мегардума пешаки нақша кашида будем катифаре ки ягон столове мера кати дугонош лекин нагуфтем ки намери барои вай оли сурприз мекунем дӯстони азиз як сурпризи дига Соня дакадем як торт гирифтум ша хай кола баъд иҷада питсаву бургер заказ кардум ҳозир меёранд мемонад ман Сонияда занг мезанам вақти дугонааш меям ҷа мешинем мо боша меравем нарасе кати ё меравем пешти нигоҳ мехалти пешти нигоҳ апша гирифтем рафтестем хурокотон я видео кунем шумо наёед ки бо очотон ҷанг накунад хай
бо картофел фри мехӯрдиян чи питса ҳозир бургерашон меорем ба мери похоже чуть-чуть пакеташон хаяпачон ина омадан дар гирондан желания кохи Желаю, чтобы мы с Сашей поехали в Турцию. қарсарӯз медохӯи хайна соня хурсанд шида даволна шида намедони чӣ кор куна пакако идафаниқ пака кафеи зур будай дӯстони азиз ҳама чӣ доштай на соняро амҷо шинондагем ҳам меҳрубон будиян ина ёкати меремак ина ёкати меремак хона чипс бухар гуфта гирия кадан ака чипс харадамшона я дугонаи соняра очаш занг зад очаш гандатар будай ба фикрам тез бухе биё гуфтакша бечора хиста рафта на шиштагам вақтия ҳансинф шиштагай то ду кас истодан хали хаймо хона меремак дӯстони азиз мо омадем хона дуромадем дар ҳамин ҷо боша видеоро ба поён мерасонем ай ҳамад як бори дигар миннатдорум барои суханҳои хеле хуб хайр то видеои оянда дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад.